Ҷан. Амаки. Мегум, ҳар рӯз я арӯсӣ қати ӯ лавдай, и лавдай. Хоҳ сир шамо да бугу, мо ҳам одамем, мо ҳам ҳоли занака надидаем. Аа, ю кори неста. Ягон духтаре хушрӯ мебини ку, амаки, сразу номша мепурсӣ, меги: «Номи чия?» Мега ки Ширин, ту меги: «Ман Фарҳод», мега ки Лайли, ту меги Маҷнун. Ҳам дар любой гапаш ҷавоб метӣ, тамом, 100% меша. Туғри меша. Амаки, бра хит кардин гапома, тамом, ӯ ай хитай. Ай ма. О. Чӣ бугум ора? Бра, ҳам гапҳои гуфтагира, бра, номша пурс. Ҳам хел бугум, там туғри. Тамом, ай хитай. Ман рафтам. Рафтӣ. Мада барори кор. Ту метавонӣ. Бигзарам. Эоли би, ному чиай? Чия? Охай, бугу, охи, ман бояд шинос шавам. Номи ман Асал. Номи ту чия? Номи ман, а, номи ман Самбур. Ва намурдем, а самбури калам дидем. Ай, муи сарам, муи сарам, муи сарам ре. Ай, бол парам, бол парам, бол парам ре. Ҷан.